нахустин рӯзнома бо забони тоҷикӣ 11 марти соли 1912 дар шаҳри бухоро бо номи бухорои шариф аз чоп баромада таърихи пурифтихори матбуоти тоҷикро ҳусни оғоз бахшид. матбуоти муосири тоҷик бо шарофати соҳибистиқлол гардидани ҷумҳурии тоҷикистон рушду нумӯи тоза ёфта бо ҷилои нав рӯи нашр омад. мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода бо намояндагони матбуоти давр ҳамкории самаранок дошта барои пешбурди фаъолияти соҳаҳои гуногуни хуҷагии халқ ҳамеша аз минбари воситаҳои ахбори омма истифода менамояд. матбуоти маҳаллии шаҳри Турсунзода таърихи беш аз 80 сола дошта рушду нумӯи он бештар ба давраи соҳибистиқлолӣ рост меояд. мактаби матбуоти шаҳри Турсунзода устодони ҳақиқии соҳаро тарбия намудааст. имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон беш аз 600 адад нашрияҳо амал мекунанд ва худи ҳамин нишонаи мавҷудияти озодии матбуот дар Тоҷикистон аст. чаро чунки қисмати аршади қисмати бештари ҳамин беш аз 600 адад нашрияҳоро нашрияҳои хусусӣ ташкил мекунанд. ин нишонаи он аст ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои муаззами миллат барои рушди соҳаи матбуот дар кишвар имкониятҳои зиёд фароҳам оварданд ва бо истифода аз ин имкониятҳо имрӯз соҳаи матбуот фаъолияти хуб доранд. дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат имрӯзҳо дар шаҳри Турсунзода 3 нашрия, Диёри Турсунзода, Алюминии Тоҷикистон, Ҳидоят, 2 маҷалла, Нури маърифат ва Тиби Буалӣ, телевизиони маҳаллии Регар, радиои маҳаллии Садои Осиё ва радиои корхонаи водии давлатии ширкати Алюмини Тоҷик фазои иттилоотии шаҳрро пурра менамояд. ассалому алайкум бинандагони азиз, бо шарҳи тозатарин хабаргузоришҳои рӯз барномаи иттилоотии хабар аз телевизиони Регар пешкаш бо илҳом аз вохӯрии навбатии пешвои муаззами миллат бо намояндаҳои васоити ахбори омма ҳаминро қайд кардани ҳастам ки воситаи ахбори омма воқеан бояд восита бошад. яъне нақши матбуот имрӯз нақши иттилоотрасонӣ аст ва ҳамин хизматро бояд кормандони матбуот дар сатҳи зарурӣ иҷро намуда барои расонидани иттилооти дақиқ ва саҳеҳ ба хонандагон, ба мардум бояд саҳми арзандаи худро гузоранд. бахшида ба рӯзи матбуоти тоҷик аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода ба кормандони ҳафтанома ва маҷаллаҳои ҳудуди шаҳр сипоснома ва тӯҳфаҳо дода шуд. зикр гардид ки матбуот ҳамчун дастгоҳи бузурги иттилоотӣ барои саривақт ба аҳолӣ расонидани ахбори зарурӣ мавқеи асосӣ дорад. аҳли қаламро мебояд сулҳу амният ва оромиву суботи ҷомеа, фарҳанги миллӣ, расму оинҳои мардумӣ ва анъанаҳои неки ниёгонро тарғиб намуда дар тарбияи насли ояндасоз, татбиқи забони давлатӣ ва тарбияи сиёсиву фарҳангии шаҳрвандон саҳми арзандаи худро гузоранд.